салом дӯстони азиз, нигоҳ кунед дар ҳами гармӣ аллакай мо 2 соат навбат истодаем. авқут чизе ки мо овардем як партия дига пухт дар гармӣ. ово ҷӯшидан ҳар як одам ҳамқаи дачка дорад. нигоҳ кунед навбат ҳама ба ҳазуре ки янаки нигоҳ кунед. агар мо соати бояд 10 ҳама хел бидроем 10 то соати 4 мо меброем. о соат ма мегӯям чандштаги 5 такам яка ҳоли мо дуромадагӣ нестем. ана мо 2 мумкин бидроем бабо 4 мо меброран гап назад да ҳоли гапҳои семоҳамона нагуфта мо 4 абрат намеброем. навбат ба ҳазур одам бисёр. ман намедонам чӣ даиҷа танзима паряд ки медромадан нест ки то абеташ дад мекунӣ бо то соати 2 дад мекунӣ баъд ним соат гап мезанӣ ки мо меброранд та тамом.